ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хуба. Як нуқтаи савдоро ман шумо да тавсия метиҳам духтаро бовар кунанд хеле нарх нест, ҳам қадар арзон ай нархошон 100 сомон. Инамҷо чӣ намуд киртае ки мебинен 100 сомон. Бо касоне ки оптови мегиранд ино бо арзон мешаванд. Ира бинен хушругиша аз размери 48 то размери 58 размер доранд. Касоне ки омадан наметонанд, имконияти омадан надоранд, ино доставкашона мекунанд. Марамат нависеншона маълумоти бештара пайдо кунед. Ина 100 сомон беҳад моделакҳои фасон, беҳад моделҳои хушрӯ 100 сомон ай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11-12 дарвоза мешава. Наҳам қатор рақамошон ҳаст. Мабодо суроғара наёфтен, рақамошон ҳаст, нависен бо пирратар шумо да мефаҳмонанд. Ира бинен охи модело ишаишта хушрӯ, ишаишта хушрӯ. Интихоб хеле зиёда. Ира бинен боварӣ дору маҳқултон мешавад. духтарако фасона бинен охе мана беҳтарин нарх мана 100 сомон. Бо метавонен биёен ай пеш бинен духтаро. Ина размери майдаи майдашай, размери калон бисёр дора. Мана то 58 ам 48 то 58 размер меёбен духтаро. марамат нависеншона. Як нуқтаи савдоро ман шумо да тавсия метиҳам духтаро бовар кунанд беҳтарин новинкора шумо да арзон додестиянд. Мана распродажаи калон эълон кардагиянд 100 сомон. ира бинен хушругиша ина 100 сомон кадомеша мегирен 100 сомони ай. бозори Корвон ай тарафи Тилобозор байни хушруане байни 11-12 дарвоза духтаро наҳам қатор мана беҳад сифаташ нағзай. ира бинен ҳеҷ намешава материалаш аҷоибот будай мана 100 сомон ҳеҷ ҷудаи нарх нестай. успед кунен кам мондагиай духтарако успед кунен. А касе омада наметона инами тарафа дидестен духтаро ҳамаш 100 сомони ай. касе омада наметона диден бо арзон мешидай. касе омада наметона бинависен доставкатон мекунанд агар хитон омада натонистед. ина хеле киртоям ҳаст. ина киртоям ҳама хеле нархошон 100 сомон мана вая нишонтен ина ё чиян кожаи кустинаш ҳамияя ина диден ина модело ҳаст ҳамаи цветош ҳастай 100 сомон. бовар кунен материалошон да гап нест. ҳами сифатҳои ҳами аҷоибот хушрӯ будай. нархашку нархи беҳтарин мана 100 сомон. ламиражои тоза боя намуд блеск доранд. ира бинен охи фасони бад будай. 70 сомон бовар мекунен. ира бинен чихе хушрӯчаяй плашовка 70 сомон. дарунаш бошад ам хеле вай будай диден мехдораки ғавсаки хушрӯ 70 сомон. бо синтифондорш ҳам ҳастай духтаро бовар кунен нархи беҳтарин. инаи боша бе остинак ай бо остиндорш ҳам ҳастай 50 сомоне бовар мекунен духтаро. хеле нархи ягон ҷуда нестай. ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор байни 11-12 дарвоза наҳам қатор. имконияти омадан надошта бошед нависен хучон шумо да доставка мекунанд. кожинка чара хушругиша ден бо и кожаи оригинала на оригинала нигоҳ кунен 50 сомоне мана 50 сомон. беҳтарин варианто хеле нарх ягон ҷуда нести. борои хеле шид бор бисёр доштан ҳамаша тоза кардестиян аксияи калон эълон кардагиян. ҳамаи амино қиматӣ буданд. ина бо нархи дастрас метавонен харидорӣ кунен. ё чанд пулан 100 сомон. 100 сомон диден духтарако ҳатман омада анами нуқтаи савдора хабар гирен. боварӣ дорум ки беҳтарин новинкора бо нархи дастрас метавонен ки пайдо кунен. ми цвет чанд будай диден ҳамаш бинен чихе фасон хушрӯ арзон.